Агар рӯзе, мисол, Наҳзат ҳукумата ба даст биёра, чӣ чизое моро интизор аст? Як ҷомеаи тоҷики мусалмони суннӣ ба чӣ табдил хоҳад расид, медонем? Як гирге, ки аслу фаслаш маълум нест, хича қаҳрамон мешумора ва мо ҳам мардуми содда фикр накарда буду набудмона таслим мекунем. Ҳозир ман то ҷое ки иҷозат дорум суҳбат мекунам, то ки ай ида зиёд ба ном мубориза ҳаёти нафарое ки дар Тоҷикистон дар ҳолатҳои вазминанд, ай уда зиёд ҳаёти дигар нафарҳо насӯза. Ҳозир мо ҳамамон хуб медонем, ки Наҳзат мехоҳад ҳукумата ба даст биёра, ба ҳар шакле боша набоша. Планшон 3 сол пеш тақрибан и буд, ки аз Афғонистон ба Тоҷикистон дохил шаванд ва ба як шакли зӯрӣ ҳукумата бигиранд. Аммо вақти фаҳмидан, аниқ кардан, ки мардум оли тайёр нест, болои қудрати надоранд, ки ин корро бикунанд, на силоҳи кофӣ доранд, на дигару дигар. Болои толибонам дар ин масъала ки ёрдамшон ки намекард, равиши плана дигар карданд ва толибонам ҳеҷ вақт Наҳзата нахоҳад ёрдам кард, чун ай вохӯрии оғои Муҳиддин Кабирӣ қатъии оғои Аҳмади Масъуд дар Полша толибон хабар дорад. Толибон агарам ки ягон ёрдамӣ кард, албатта ки бемуқобил нахоҳад шуд. Ёрдами толибон маънош оянда дар Тоҷикистон ҳукмронишоне ва и албатта ба нақшаҳои шахсан оғои Муҳиддин Кабирӣ, ки туғрӣ намегирифт, ай ин мавзӯъ камтар то як рӯзи муайяна даст кашидан шид. Плани асосӣ бедоршавии миллат ва митинг ай тарафи миллат худаш хестанаш, бахусус ай мардуми Кӯлоб, чун ягона мардуми Кӯлоб медонанд, Наҳзат хуб мешиноса кӯлобиёро, ки ягона кӯлобиё метавонанд митинг бихезонанд дар Тоҷикистон. Аммо плане ки нисбати кӯлобиё доранд, ки нест кардани шахсҳои муайяни кӯлобиё, агар ки рӯзе дар Тоҷикистон митинга хезонданд, нест кардани кӯлобиё ҳая. Худой накарда кӯлобиё фиреб бихӯранд ва митинг бикунанд. Мавқее ки ҳамчун раиси ҳизби Наҳзат оғои Муҳиддин Кабирӣ дорад, ягона суистифода бурдан барои ҳадафи шахсие, ки ира ман шахсанам ай кӯдакимам то ҳозиро шоҳидум. Вақти баъди вафоти устод Нурӣ ҳамагӣ 3 рӯз мегзара, тамоми наҳзатиҳо ҷамъ шиданд барои таъзия баён кардан дар хонаи марҳум. Оғои Муҳиддин Кабирӣ як 3-4 нафарро даъват мекунад, ки ба Наҳзата биёянд дар Душанбе. Албатта очаи ман ки мераванд, шоҳидӣ мекунам, ки ба як маслиҳати пинҳониву чашмзаниву як овози паст қатӣ, ки фарзандои устод Нурӣ нафаҳма, ки фалон кас даъват кардистай ба фалон ҷора. Ӯ даъват, ӯ ҷаласа ба мақсади будай, меравем Наҳзата, манам ҳамонҷо будам, ҳам овоз ҷамъ кардан ба худ барои ба ҷои устод Нурӣ расман омадан. Гарчи ҳама медонанд, ки устод Нурӣ мехост, ки ба ҷош биёяд, вале дар ин хел ҳолатҳо ҳам овоз додани коргарон хеле муҳим аст. Ба оғое ки дар пишти парда фаъолият дошт дар хориҷ, афсӯс ки ӯзи ма профилша ошкор карда наметавонам, пачкҳои долларе ки аз Эрон ба номи Наҳзат меомад, ё ин ки алоқаҳои шахсан оғои Муҳиддин Кабирӣ бо Агар мавзӯъро чуқуртар бидроем, бовар кунед, як чизое мебироя, ки як чизое да шахсан ман ҳам шоҳид шидагием, ки бибинем. Ҳози устод Нурӣ агар мехост, ки қудрата ба даст биёра Наҳзат, ай ҳамун аввал ба як шакли иттифоқша мекард, ки қудрата мегирифт ба як шакли осонӣ. Вале дарди устод Нурӣ и набуд. Мавзӯи қудрата гирифтани Наҳзат ҳамун рӯзе пайдо шуд, ки оғои Муҳиддин Кабирӣ ба ҷои устод Нурӣ омад. Барои ҳар нафаре, ки намедона, Наҳзат дар асл ҷузе ай ихвонае ва ҳозир дар дунё қазияи Фаластин ҳамаро ларзондагие. Аллоҳ лаънат кунад душмани ислома, ки яҳуду Америка ихвона мехоҳа айрешаш нест кунад, ки то як ҷое кард киштани Мурсиву лидери Ҳамасаву дигару дигарша. Вақте дар байн яҳуд то ин дараҷа ин корро карда тонистесте, худой накарда, агар қазияи Фаластина ба даст биёра Исроил, дар байн Наҳзат гуфтанӣ чиз мемонад? Мисол бигирем, агар имрӯз дар Тоҷикистон я митинг шид, баъд чӣ кор мекунем, ки ҷо мерем, ба умеди чием, кием? Наҳзат ку ҳеҷ вақт да ӯ митинг хуш намешава. Ин кор да ма гарантиятон метавонам дода. Ба умеди Туркияем. Туркия худаш як бозичаи Америка шидагӣ гирифт, Сурияро вайрон кард, ҷазир кард, қатъи Ироқ ҳозир намедона, ай ӯ ботлоқи ғутидагӣ чихша чихелӣ буброра. Ӯ як бозичаи Америка ҳай Туркия. Ҳеҷ вақтам паноҳанда ё ин ки дигар миллата раҳ наметия. Ҳозир ҳам будагиё, ки Сурияро вайрон кард, ҳамун Сурия будагиёро бохчана сир кардесте.